ассалому алейкум ҳамдиёрони азизи ман аъзоини гурӯҳи ангур ва боғ ба шумо ангури аллакай пухта расида бо номи пёстриро пешниҳод мекунам. ин ангури пёстри мебошад. маззаи ананас дорад. ба ҳамин рӯз пухта расидааст. агар бода як ҳафтаи дигар истад агар бениҳоят қандаш баланд мешаваду маззааш бениҳоят ширинӣ бо мазза мешавад. ангури пёстри анам хел мебандад. имсол хушояшро аз сабаби он ки ман сари вақт накушодам болои парнигро салакак сӯзондам, хушояш нағз бордор нашуда. неки хушои хушроам аст. боз ман хушрои хушрояшро нишон медиҳам. хушрои ки нағз бордор шудаги, неки умуман ҳамаш нағз бордор шудаги ганда несту. боз аз ин ҳам нағзтар бордор шуда мешавад агар дар ҳавои кушод бошад. ана бинед. ин аллакай пухта аст. чумчуқҳо хурда истодаанд мана. барое ки ширин шудаги аст, чумчуқҳо хурда истодаанд. ҳатман инро бо сетка пӯшондан дар кор. ва бинед хеле ба зеби хушрӯй ҳа. ва агар дар хонаи шумо аз ин ангур бошад шумо роҳат мекунед. пур аз ангур. донаҳояш калон калон. ангури пешпазак. хушмазза, хуштаъм. акнун ба гумонам ба хӯрдан шурӯъ мекунанд. Саид Маъруф ҷон, додараки ҷон, ина ангура ёд кардам, гуфти ина Саид Маъруф ҷон, садқи сари ту ангур биё. марҳамат аъзоини гурӯҳ метавонед омада ангурро чашетон, лаззат баретон, аз ин ангур заказ кунетон, қаламча гиретон, дар хонаатон сабзонетон ва падару модари худро бо меваҳои бомазза даҳанашонро бомазза кунетон. дуои падару модарро гиретон. ана михел ин ангури пёстри. инро селексионер Гусев дар шаҳри Волгоград ихтироъ кардааст ҳамин ангурро. мана соли гузашта ҳамин қаламчаашро дар тораш ҳамашро харидаги буданд. мана имсолам қаламчааш аллакай буромада бисёр тайёр шудааст. ин ангур агар дар шаҳр туз бошад як 20 рӯз пеш мепазад ва дар бозор ҳамто надорад. дар бозор буромад агар ҳаминро мехаранд. ва ба халқи шаҳртузу қабодиён ман тавсия медодам ки аз ҳамин ангур боғ кунанд. аз ҳамин ангур боғ кунанд. бинед сер ҳосил, донаҳояш калон калон. ман ҳозир як донаашро гирифта дар дастам нишон диҳам. ду донаашро гирам. сета гирифтам. мана ангури пешпазакро бинед чӣ хел калон калон. ана тавсияи ман ба хоҷагидорон ки мехоҳанд боғ кунанд. аз ҳамин боғ дар қисмати гарми тоҷикистон бениҳоят хуб мешавад. чунон ба мазза ки роҳат мекунеда. лимонад хурда шита мегӯяд. раҳмат ба диққаттон. аз қаламчаҳои ҳамин заказ кунед агар моҳи декабр аз ман дастрас мекунед.